шурӯъ аз 1 апрел ҳамаи нақлиёти калони ҷамъияти пойтахт ба низоми пардохти кортӣ гузаштанд. дар навбати аввал автобусу троллейбусҳо аз ин низом истифода мекунанд. нархи як корт ки дар истгоҳҳо фурӯхта мешавад 10 сомонӣ аст ва дар ҳисобаш 6 сомонӣ дорад. масъулон мегӯянд ба суратҳисоби кортҳо ҳарчи бештар пул гузаронӣ ҳамон қадар имтиёз дода мешавад. аввал 1 сомону 20 дирам апа оз 1 сомон троллейбус 1 сомон 20 дирам автобус яку анам 50 сум боло мепарто арзонтар мешавад, скидка мешавад, имтиёздор мешавад, 30 дирами арзон мешавад. мисол 1 сомони 70 дирам, як 20 не 90 дирам мешавад. бо мега 100 сум боло парто бо арзонтар мешавад, некиша намедонам. ба гуфтаи фурӯшандаҳои корти нақлиёти ҳамарӯза то 15 нафар аз ҳар як нуқтаи фурӯш корт мехарад. бо вуҷуди ин сокинон ҳанӯз сарфаҳми истифодаи ин кортро нарафтаанд. корти амалкунанда шералӣ неъматов дар баробари ронандагӣ маҷбур аст ин кортро ҳамеша сари чамбарак дар даст нигаҳ дорад. бояд пули нақдро аз мусофирон нагиранд, чун аксар мардум корт надоранд, пулро гирифта аз корти худ ҳисоб баробар мекунанд. хак мо дар корхона гуфтан гирем гирифтем шоти худ мо пул парфтагим ҷада 200 сомонӣ ҳангоми ҳаракат баъд вақти сувор шонад мекунем да паш мекунем ҳисоб кардам ами ҳисоб ума бегаи планона чиз мекунанда ҳисоб мекунанд мехай карта шаб бу карта хубтара мо ба корти ройгон низоми пардохти кортӣ чанд моҳ боз дар бархе аз нақлиёти ҷамъияти пойтахт таҷриба мешуд, вале ба назар мерасад ки кам касон ба он одат кардаанд. агар арзон мешид мегирифтем мисол 4 сомон 3 сомон мегирад буд мегиремишда. бархе ҳам ба хотири бақияпулӣ чунин кортҳоро мехаранд. фарқи аст вақте ки пули майда надошта бошад ин удобнитаре барои ки ба соат бояд ясма кофта мешини ба ҳамин сразу медрои конечно ин удобнитаре. дар нақлиёти ҷамъияти пойтахт надодани бақияпулӣ ҳамеша баҳси мусофирону ронандагон буд. яке аз сабабҳои ба ин низом гузаштани пойтахт ҳам ҳамин гуфта мешуд. мақомот гуфта буданд низоми пардохти кортӣ на ба буҷаи ҳукумати шаҳр балки ба як ширкати алоҳида меравад, вале то ҳол номи ин ширкатро ошкор накардаанд. шодмон ятим, зарангези наврӯзшоҳ, озодӣ, душанбе.